тавре хабар дода будем дирӯз дар толори маҷлиси маркази ахбор китобхонаи ба номи Пушкини вилояти Самарқанд бо ташаббуси рӯзномаи вилоятии Овози Самарқанд дар ҳамкорӣ бо Донишгоҳи давлатии Самарқанд ва шӯъбаи вилоятии Иттифоқи нависандагони Ӯзбекистон зери шиори Ишқи ватан ганҷ аст тадбир доир гардид. дар он аҳли илму адаб, намояндагони васоити ахбори оммавӣ, донишҷӯён ва ҳаводорони каломи бадӣ ширкат варзиданд. тадбирро раиси шӯъбаи самарқандии Иттифоқи нависандагони Ӯзбекистон Тошпӯлод Тугалов ҳусни ифтитоҳ бахшид. Сараввал ҳисоботи роҳбари шӯъбаи тоҷикии Иттифоқи нависандагони Ӯзбекистон дар вилояти Самарқанд, ношир, шоир, сармуҳаррири маҷаллаи адаби, илмӣ ва фарҳангии Дурдонаи Шарқ Асадуллоҳ Исмоилзода оиди корҳои амаликардаи шӯъба дар соли сипарӣ гардида шунида шуд. нотиқ инчунин оиди ҳар як китоби дар давоми сол нашр гардида маълумоти муфассал дода чанд аз бастаи ин китобҳоро ба муассисаҳои дахлдор тӯҳфа кард. дар хотимаи ҳисобот таклифу пешниҳоди ҳозирин оиди ҳисоботи мазкур низ шунида шуд. қисмати дуюми тадбир баронамоии китоби тозанашри шоир, мутарҷим, рӯзноманигор ва устоди донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидов, доктори фалсафа оид ба фанҳои филологӣ Фозил Шукурӣ ки дилрӯшноӣ ном дорад бахшида шуд. имрӯз дар муҳити адабии Самарқанд чанд нафар шоирон, адибоне ки имрӯз зиндагӣ мекунанд, албатта барои пешравии ҷамъият, барои боз ҳам баланд бардоштани маънавияти халқу ҷавонҳо ҳиссаи худро ҳамроҳ кардистанд. ва аз ҷумла яке аз чунин шахсиятҳои намоёне ки дар муҳити адабии Самарқанд имрӯз эҷод мекунанд ва имрӯз дар ҳақиқат машҳур ҳастанд, маъруф ҳастанд, ҳам олим, ҳам мутарҷим ва баробари ҳамин шоири ки имрӯз шоири замон гуфтам мумкин Фозил Шукурзод. шеър ин як воситаи тарбияи албатта рӯҳият, тарбияи инсон буд ва имрӯз ҳам дар шеърҳои Фозил Шукурзод баланд бардоштани қимати инсон, баланд бардоштани фазилатҳои ахлоқӣ, такмил додани ҷаҳонбинӣ, демак ҳар як инсон ва баробари ҳамин боз як хислатҳое ки худи шоир Фозил Шукурзод ба ҳаст айнан дар шеърҳояшон ҳам масалан акс ёфта. оре ҳар нафаре ки дар тақдимот ба сухан мебаромад пеш аз ҳама дар бораи фазилатҳои хоси инсоние ки дар мавсуф муҷассам гардидааст ҳарф мезад. хоксорию фурӯтанӣ, тамкину самимият, собирию шокирӣ, илмҷӯию маърифатпарварӣ, заҳматкашию меҳнатдӯстии Фозил Шукуров гаштаю баргашта аз ҷониби нотиқон баррасӣ мегардид. Умуман илмда доим o'qib o'rganish emas, balki uni kimgadir bera olish muhim. дар соҳаи илм фақат омӯхтану аз худ кардан не, балки ба каси омӯзонидан низ муҳим аст. ман дар ин ҷода Фозил Шукуровро ба сифати устод ҳурмат мекунам, чунки ин одам дар давраҳо бисёр сухан намекунад, маъруза намехонад, лекин кай набинед, хоҳ шаб аст, хоҳ рӯз, дар дасташ китоб аст. мо ҳангоми дар нашрияҳои Зарафшон, Овози Самарқанд, Самаркандский вестник дарҷ кардани мақолаҳо ба маълумотҳои таърихӣ дучор мешавем ва ҳангоми хондани манбаъҳои таърихӣ ба душвориҳо вомехӯрем, зеро имлои хати арабиро, забони арабию форсиро мукаммал намедонем. дар ин бобат ба ҳар се нашрия ва ҳатто нашриётҳо Фозил Шукуров ёрии беминнат медиҳад. ягон маротиба вақт надорам ё наметавонам гуфтанашро нашунидаам. устодро бо китоби тозанашр табрик мегӯям ва барояш муваффақият таманно дорам. Nomlarni bundan keyingi ishlariga ham omad tilayman. қадри зар заргар бидонад гуфтаанд. аз ин рӯ шоироне ки дар чорабинӣ нутқ эрод карданд аз шеърҳои Фозил Шукуров байтҳо қироат намуда таҳрилаш карданд. ба қавле ашъори ӯро дар мизони назм баркашиданд ва баҳои худро доданд. мо бо худи шоир низ дар суҳбат шудем. аҳли фарҳанг хусусан бо ташаббуси шахси таҳририяти Овози Самарқанд таҳти роҳбарии сармуҳаррири он Баҳодур Раҳмонов чунин як чорабинӣ ба назар гирифтем ки ба муносибати ба нашр расидани маҷмӯи шеърҳо бо номи Дилрӯшноӣ вақте ки дар мавриди эҷод сухан меравад бисёртар мепурсанд ки сабаби
دلروشنایی نام گذاشتن مجموعه در چی بود و همین رو باید گویم که البته برای اهل ادب مراجعت به دل، اهل دل خیلی اعتبار خیلی کلان می باشد و مجموعه اولینی که بنده به چاپ رسانیده بودم اینچنین تفسیر دل نام داشت و از همین تفسیر دل سر کرده فکر میکنم که تا امروز این اگر پنجمین مجموعه شعرها باشد فکر میکنم که با همین مجموعه های خود با شعرهایی که در این مدت ایجاد شدم برای به دست آوردن دلهای مردم کمی هم باشد نائل گردیدم، چون که میگویند که دل به دست آور که حج اکبر است، از هزاران کعبه یک دل بهتر است. کعبه بنیاد خلیل آذر است، دل نظرگاه جلیل اکبر است. ҳамкасбони Фозил Шукуров дар Донишгоҳи давлатии Самарқанд устодону профессорони шӯъбаи тоҷикӣ факултаи филологияи донишгоҳи мазкур бо роҳбарии пири кор доктори фанҳои филологӣ профессор Садри Саъдиев ки он рӯз низ шоди шарикаш буданд ба сухан баромада оиди фаъолияти илмии устод ҳарф заданд. дунё макони бешукам гаҳ шодиву гоҳе алам сад озмун дар дил дурдона бояд зистанд. донишҷӯёни факулта аъзоёни маҳфили адаб аз ашъори шоир бо маҳорати баланд намунаҳо қироат карданд. در این روزهای سرد زمستانی که دلهای اهل دل و اهل فرهنگ گرم و جوشان از مهر و محبت است، تقدیمات کتاب جدید استاد عزیز فاضل شکوری را به تمام خوانندگان و والاتر از این به تمام اهل فرهنگ مبارکباد میگویم و اینک یک شعر را از کتاب تازه نشر استاد به سمع شما عزیزان خواهم رساند که استاد میگویند: مقبول و دلبر همه از تو دلم پر است، شوقی و باور همه از تو دلم پر است، خالی است دل ز جمع پریشان و هم نفس، اما تو دیگری همه از تو دلم پر است. бояд тазаккур намуд ки ашъори Фозил Шукуров дар баробари он ки дорои маънои баланд ва тараннумгари фалсафаи ҳаётист хеле соддаю равон аст. ин буд ки он рӯз чанд намунаи ашъори ӯро сарояндагони ҳам классикӣ ва ҳам эстрадӣ оҳангбаста сароиданд ки писанди ҳозирин шуду ба тадбир шукӯҳи хоса бахшид. дар хотима сухан ба соҳиб-ҷашн Фозил Шукуров дода шуд. ӯ ва аҳли оилааш ба ҳамаи ташаббускорону дастандаркорон ва иштирокдорони чорабинӣ миннатдорӣ изҳор намуданд. Дилраво Назар ва Довуд Раҳимов махсус барои Орион.